Ой, кора бинен духтаро чихе хушручаян ҳозимаи наздик шумода нишон метиҳам марамад юбкаяи рубашкаяй 130 сомон акция эълон кардагиян 130 сомони чанд гил дора чанд гили фасони хушру размерошон чӣ хелай юра размер доранд ай 48 то 54 ай 48 то 54 размер аста иҷа ҷои акай аҳмадай духтаро успет кунен ина марамад 130 сомон анам хел дувойкои фасони хушру дар ҷои акай аҳмад шумода пешниҳод шудагиай анав куртои кун чанд зимай 100 сомон анав курто 100 сомон марҳамат духтаро успет кунен иҷа да нигоҳ куненда чихе куртои хушру бисёр дорад инаи курто ҳамаш итальянкаи тоза то 56 размер инаи духтаро итальянкаи материалош то 56 размер ҳастай инаи платьяшам диден 100 сомон ина иҷа да бо ҳастай чанд намуди дига 100 сомон духтарако марҳамат куртои фасон куртои хушру бо нархи дастрас иҷа да бисёр омадагиай мана марҳамат раст продажа мана 100 сомон диден духтаро 100 сомон кадомеша мегирен инаи қисми поёнам ҳамаш 100 сомонӣ шудагиай бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қаторҷои акай аҳмад инаи боло инами рӯбаруку ҳамаш хулас 100 сомонай кадомеша мегирен 100 сомон доставка доранд рақамҳо ҳаст дар рӯи экран ина то 60 размер доранд дидена духтарако 100 сомон успет кунен тамом нашуда харидорӣ кунен мана куртора диден паплинакои гилмайдача паплинои хушрӯи оригинал ина духтарако аксияи навбатӣ барои шумо нигоҳ кунен кирта ҳастай болопӯш ҳастай киртапочои фасони Марьямгулак ҳамаи ҳамино сифатои зурзур аксия эълон кардагиян медонен чанд сум 100 сомон мана марамат сангчадорро ҳаст ёра бинен чихе хушрӯчай ҳамаш духтаро 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомон ина қисми пеша биненда размеро ҳаст ина мино ҳамаш 100 сомони ая марамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои акай аҳмад духтаро аллакай медонен ки чихе буракои хушрӯ дора акай аҳмад тез аксия эълон мекуна ина бо биёен аксияи навбатишон пешниҳод шудагиай успет кунен омада наметонен нависен доставкатон кунанд куртои ипек духтаро духтагӣ тайёр нигоҳ куненда чанд гули фасонаш омадагиаем хушрӯай гилош марамат аксия эълон кардагиай акай аҳмад нархошона 350 сомон кардагиян мана марҳамат каседа дар кор биёен ира бинен духтаро чанд ранга ки фасон дора гилакош хушрӯи бадай духтаро мана иша ишта фасон ипекан ана остинакошам нишонтон битим биненда духтаро иҷа бо вай рафтагиай диден украшения бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қаторҷои акай аҳмад 350 сомон ипеки фасон ва духтарако нигоҳ кунен ам қатроикои хушрӯтон ёфтам нигоҳ кунен кардиган дора юбка дора баданам хеле вай дорада майка дора хулас тройка кардиганша болопӯш барин аз боло дига куртотон мепӯшен беҳадам хушрӯ чанд рангай материалаш ҳарира чӣ хелеай духтаро нигоҳ куненда хушрӯай материалаш нархаш бошад 200 сомон бовар мекунен ягон ҷода ин нарх нестай успет кунен мана марамат нигоҳ куненда чихе рангои хушрӯ дора 200 сомон бозори Корвондаян тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои акай аҳмад ана баъд нигоҳ кунен духтарако ина хеле курто ҳастай платьё ё чанд план платьё 200 сомон ина платьёшам ҳаст ино стилои дубайский материалои иноям ҳарирай нархшон 200 сомон биёен аз наздик бинен ё размер доштанд чӣ хеле размерашон ино стандартай инош размер доранд то чанд боша то 54 размер будай марамат биёен духтаро ана боринаву мана бори новинкаи фасон куртоҳои туёнатон овардиян нигоҳ кунен духтаро духча як боракак ма шумода нишон дидим ира сангоша бинен сангча бисёр задагиай варианти мисол ягон ҷо рафтан беҳад хушрӯ тигрда омадай нархшон 180 сомон пешакашам утюг омадагиай бинен аз ду тараф хеле вай кардагиян абманка ранги разрез метова диден духтаро лекин иҷа паплинакай хулоса беҳад фасонак нарх 180 сомон дар ҷои акай аҳмад рангоша дидестен узорош ҳар хелаяй бозори Корвон тарафи
тилобозор 12 дарвоза даян духтаро 9 қатор ина бо биёен аз наздик хитон як буракак бинен борора бовари дору маҳқултон мешава а тигрои ҳу тараф чанд пулай او 160 сомон ана бад ҳастай бо нохели тигр итальянкае материалош 160 сомон аз ваям чанд гул дора шумо нависен бо расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд ёки биёен 12 дарвоза тарафи тилобозор 9 қатор як бораки новинкаи ҳами хефасон омадаи духтаро нигоҳ кунен пешакош анамхе бо сангча дорак марамат паплинакошон белмандояя беҳад хушрӯ бинен духтарако ремишок дора бурук дора кирта дорада аз ду тараф разрез омадагай танада аҷоибот меиста марамат ина касседа дар кораи духтаракои хушрӯ биёен харидорӣ кунен духтаро бори новинка аҷоибак фасунак бозори коргон тарафи тилобозор 12 дарвоза 9 қатор расветкоша диден размерош чӣ хел боша размеро ё стандарт размерошон стандарт марҳамат духтаро стандартай тақрибан то ҳами 52-54 мумкин бишавада мана марамат шушта мепӯшен варианти беҳад хушрӯ танадаку бо аҷоибот меиста ҳатман дархост кунен бери мишока мешава пӯшен кушотаки удобнии фасонайда тана